салом бинандагони азиз, барномаи иттилооти вақтро бо муҳимтарин хабарҳои рӯз аз телевизиони Душанбе тақдиматон медорем. дар студия бо шумо Меҳринисои Абдуҳомид. 3 декабр иҷлосиҳои 4 маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати ҳафтум бо роҳбарии раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ баргузор гардид. пас аз интихоб намудани котиботи иҷлосия ва тасдиқ намудани масъалаҳои рӯзнома, нахуст оид ба натиҷаи ҷанбасти рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри Душанбе дар 11 моҳи соли 2025 ва вазифаҳо барои соли 2026 ҳисоботи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ шунида шуд. имрӯз дар пойтахти мамлакат иҷлосияи 4 маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати ҳафтум таҳти роҳбарии раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ доир гардид. дар кори иҷлосия раиси шаҳри Душанбе, муовини якум, муовинон, роҳбари дастгоҳи раиси шаҳр, роҳбарони воҳидҳои сохтории дастгоҳ, раисони ноҳияҳои шаҳр, сардорони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои маҳаллии мақомоти марказии ҳокимияти иҷроия ва намояндагони васоити ахбори омма иштирок доштанд. дар оғоз вакилон котиботи иҷлосияро интихоб намуда, масъалаҳои рӯзнома ва тартиби кори онро тасдиқ намуданд. нахуст оид ба натиҷаи ҷанбасти рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри Душанбе дар 11 моҳи соли 2025 ва вазифаҳо барои соли 2026 ҳисоботи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ шунида шуд. муҳтарам вакилон, ҳозирини гиромӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар соле ки сипарӣ шуда истодааст бо ҳидояту роҳнамоиҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва заҳмату талоши сокинони пойтахт дар самти рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳр ва расидан ба ҳадафҳои стратегии мамлакат корҳои назаррасро ба анҷом расонид. соли 2025 барои сокинони шаҳри Душанбе бо дастоварду рӯйдодҳои муҳим боз як соли таърихӣ гардид. интихоботи вакилони маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқии шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои он яке аз чунин рӯйдодҳои муҳими сиёсӣ буд, ки моҳи марти соли 2025 дар фазои озод, шаффоф ва дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор шуд. боиси ифтихори бузурги миллати тоҷик аст, ки 12 декабри соли 2025 якбора ду ташаббуси ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳифзи пиряхҳо ва криосфера бахсус дар минтақаҳои кӯҳӣ ва соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ бо қатъномаҳои Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид қабул гардид. ин бисёр муҳим аст, на аз ҳама давлатҳоро қабул мекунанд. агар зарфи 15 сол ё 10 сола гирем, аллакай беш аз 12 ё 13 пешниҳодҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар Созмони Милали Муттаҳид қабул шудааст. соли 2025 маҷмӯи маҳсулоти минтақавии пойтахт ба 23,8 миллиард сомонӣ расида. суръати афзоиши он нисбат ба соли гузашта 8,2% зиёд гардид. ҳиссаи пойтахт дар маҷмӯи маҳсулоти дохилии мамлакат 20,2%-ро ташкил намуд. рушди маҷмӯи маҳсулот асосан аз ҳисоби афзоиш ёфтани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 23,1%, гардиши савдои хориҷӣ 46, савдо 17, хизматрасониҳои пулакӣ 20, маблағгузорӣ ба сармояи асосӣ 32, боркашонӣ 13 ва мусофиркашонӣ 16% барзиёд таъмин карда шуд. корхонаҳои саноатии шаҳр дар ин давра ба маблағи 6 миллиард сомонӣ маҳсулот истеҳсол карданд ва суръати рушдро нисбат ба соли гузашта 23% афзоиш доданд. афзоиши маҳсулоти саноатии истихроҷи маъдан 117 миллион сомонӣ ё 28%, саноати коркард 3,5 миллиард сомонӣ ё 16% ва таъминоти нерӯи барқу гармӣ 2,2 миллиард сомонӣ ё 31% таъмин карда шуд. истеҳсоли маҳсулоти хӯрокворӣ, ки барои сокинони пойтахт муҳим мебошад, махсусан гӯшт,
орд, консерва, равғани растанӣ, маҳсулоти қаннодӣ ва нӯшокиҳо афзоиш ёфта, нисбат ба соли гузашта 30% зиёд гардид. истеҳсоли маҳсулоти кимиёӣ 1,5 баробар, таҷҳизоти барқӣ 27%, воситаҳои нақлиёт 2,2 баробар ва масолеҳи сохтмон 2 баробар афзоиш ёфт. صادرات کارخانه‌های شهر به خارج کشور به 1,3 میلیارد سومانی رسانیده شد. با مقصد عملی سازی هدف چهارم استراتژی یعنی صنعتی کنانی با سرعت مملکت در این دوره چندین کارگاه و کارخانه‌های نوی استحصالی از جمله کارخانه‌های استحصالی سر و لباس کودکانه، زرگری، سفالک، خشت سبک، آهکسنگ، آب‌های تشنه‌شکن و محصولات گوشتی با وارد نمودن تکنولوژی‌های نوی از جهت اکولوژی تازه با تأسیس بیش از 2600 جای کاری نو به استفاده داده شدند. عموماً سال سپری شده 62 کارگاه و کارخانه‌های استحصالی با بیش از 8000 جای نوی کاری به فعالیت آغاز نمود. در مجموع در ظرف 7 سال اخیر در پایتخت 116 کارخانه‌های بزرگ نوی صنعتی با 10300 جای کاری نو بنیاد گردیدند. سال 2025 در ساحه‌های مختلف اقتصادی و اجتماعی شهر از حساب همه منبع‌ها 46000 جای کاری نو تشکیل کرده شد. در مجموع در ظرف 9 سال اخیر در شهر دوشنبه بیش از 326000 جای کاری نو تأسیس داده شدند. ما تصمیم داریم که سال 2026 باز 50000 جای کاری نو بنیاد نماییم. با مقصد دستگیری صاحبکاران سال 2025 برای تحکیم فعالیت فوند دستگیری صاحبکاری استحصالی 50 میلیون سومانی روانه گردید. در 5 سال فعالیت فوند به 81 لایحه از جانب صاحبکاران استحصالی پیشنهاد گردیده بیش از 484 میلیون سومانی قرض امتیازناک داده شد و با استفاده از قرض‌های داده شده تا امروز 81 کارگاه و کارخانه‌های استحصالی با تأسیس بیش از 6000 جای کاری نو بنیاد گردید. وابسته به این مسئولین را وظیفه دار می‌نمایم که در سال 2026 به فوند مذکور با 100 میلیون سومانی جدا نماید. با معاون رئیس شهر، سرپرست ساحه صنعت و رئیسان نایب شهر دستور داده می شود که برای تأسیس کارگاه و کارخانه‌های نو چاره‌جویی نموده همکاری را با صاحبکاران تقویت بخشد. فوند به صاحبکاران در دوام 5 سال بسیار کمک کرد. یکی ما باید کوشش کنیم با صاحبکاران فعالانه کار کنیم، تمام شرایط را مهیا کنیم چون کارخانه‌های صنعتی جای کاری نو تأسیس دهیم. حاضرین محترم، در این دوره کارخانه‌های برق و گرم‌دهی با مبلغ 2 میلیارد سومانی نیروی برق استحصال کردند که نسبت به سال گذشته 31% زیاد است. برای احتیاجات شهر 4 میلیارد کیلووات ساعت نیروی برق استفاده گردید که این نشان دهنده نسبت به سال گذشته 413 میلیون کیلووات ساعت زیاد می باشد. مبلغ عمومی برق استفاده شده 1,8 میلیارد سومانی را تشکیل داده، جمع‌آوری آن به 96% برابر شد. قابل ذکر خاص است که در نتیجه جاری نمودن نظام بلینگی در این دوره تلفات برق به 13% برابر شده، نسبت به سال گذشته 7% کم گردید. باید گفت که بعد گزارش به نظام بلینگی 6183 مشتریان نو به قید گرفته شدند. این تنها در 3 ناحیه. در یک لایحه تطبیق شده در ناحیه سینا 20000 مشتری عموما در قید نبودند. غیر قانونی استفاده بردن در این جاده با ساکنان پایتخت و عموما باید ما کاربری کنیم که طرز درست استفاده بردن قوه برق را یعنی که صرفه‌کارانه استفاده بردن با قشر جامعه بعد با ساکنان پایتخت کاربری کنیم شبانه روز. تحلیل‌ها نشان می‌دهند که سبب زیادشوی مصرف نیروی برق از یک طرف از حساب به کار انداختن کارخانه و کارگاه‌های نوی صنعتی و زیادشوی اهالی باشد، از طرف دیگر صرفه‌کارانه استفاده نگردیدن آن به حساب می‌رود. از این لحاظ
ба сохторҳои дахлдор супориш дода мешавад, ки барои таъмин намудани истифодаи сарфакоронаи қувваи барқ ва пешгирӣ кардани ҳолатҳои истифодаи ғайриқонунии он корҳои фаҳмондадиҳиро дар байни сокинон вусъат диҳанд. ҳозирини гиромӣ, дар давраи ҳисоботи ҳаҷми умумии маблағзорӣ ба сармояи асосӣ аз ҳисоби ҳамаи манбаъҳо ба 7,3 миллиард сомонӣ баробар гардид, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 32% зиёд мебошад. аз ҳаҷми умумии маблағзорӣ ба сармояи асосӣ, яъне сохтмону иншооту биноҳо 41%, ба давлат 54%, ба бахши хусусӣ ва 5% ба сармояи хориҷӣ рост меояд. ҷалби сармояи мустақими хориҷӣ ба 666 миллион сомонӣ баробар шуда, назар ба соли гузашта 4% афзоиш ёфтааст. ҳозирини гиромӣ, соли 2025 беш аз 710 000 метри мураббаъ ва дар 9 соли охир зиёда аз 4,1 миллион метри мураббаъ масоҳати иншоотҳои маъмурӣ, хонаҳои истиқоматӣ ва марказҳои савдову хизматрасонӣ ба истифода супорида шуданд. соли сипаришуда барои иҷрои корҳои сохтмону лоиҳакашӣ 947 миллион сомонӣ маблағҳои буҷетӣ равона гардида, як қатор иншооту инфрасохтори соҳаҳои маорифу тандурустӣ ва шабакаҳои муҳандисӣ ба таври замонавӣ азнавсозӣ гардиданд. соли 2025 ҷиҳати татбиқи нақшаи генералӣ барои бартараф намудани иншооту биноҳо аз буҷети шаҳр 102 миллион сомонӣ равона шуд ва дар 9 соли охир ин рақам ба 1,7 миллиард сомонӣ баробар гардид. аз ин рӯ моро зарур аст, ки ба санъати меъмории иншоотҳои сохташавандаи шаҳр таваҷҷӯҳи асосӣ диҳем ва сифати корҳои сохтмониро сохторҳои дахлдор таҳти назорат қарор диҳанд. ҳозирини муҳтарам, дар шароити рушди босуботи пойтахт аз навсозӣ ва ба талаботи замони муосир мутобиқ гардонидани инфрасохтори роҳҳо яке аз вазифаҳои муҳими шаҳрдорӣ ба ҳисоб меравад. дар соли сипаришуда аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳо 19 километр роҳҳо ба маблағи 335 миллион сомонӣ аз навсозӣ карда шуданд. инчунин бо саҳмгузории соҳибкорони саховатпеша дар шаҳраку маҳалҳо 41 километр роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта бо арзиши 71 миллион сомонӣ асфалтпӯш гардиданд. дар марҳалаи бунёди роҳҳо барои ҷуброни бартарафсозии иншооту биноҳо 132 миллион сомонӣ равона карда шуд. бояд гуфт, ки дар пойтахт таи 9 соли охир 252 километр роҳҳо ба маблағи беш аз 3,2 миллиард сомонӣ аз навсозӣ карда шуданд. ҳозирини гиромӣ, соли сипаришуда корхонаҳои нақлиётии мусофиркашонии коммуналӣ ва ширкатҳои хусусӣ бо ҳама намуди нақлиёт 436 миллион мусофир кашониданд, ки нисбат ба соли гузашта 16% зиёд мебошад. бо мақсади гузариш ба иқтисоди сабз то имрӯз 60 электробус дар истифодаи сокинон қарор дошта, то ҷашни наврӯзи байналмилалӣ 30 электробуси дигар ба парки нақлиётии шаҳр илова мегардад. инчунин дар соли 2026 нақша дорем, ки боз 30 электробус харидорӣ намоем. барои дастгириву беҳтар гардонидани хизматрасонии нақлиётӣ ба сокинону меҳмонони пойтахт дар соли ҷорӣ ба корхонаҳо 120 миллион сомонӣ ва дар 9 соли охир 581 миллион сомонӣ кӯмаки молиявӣ расонида шуд. муҳтарам вакилон, буҷети шаҳр дар соли 2025 ба маблағи 5,2 миллиард сомонӣ ё 24,4% бар зиёд иҷро гардид, ки нисбат ба нақша 1 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. нақшаи қисми хароҷоти буҷет 97,7% иҷро гардида, ба соҳаҳои гуногуни иқтисодию иҷтимоии шаҳр 3,3 миллиард сомонӣ равона карда шуд. буҷети маҳаллӣ барои соли 2025 ба маблағи 3,2 миллиард сомонӣ қабул гардида буд, ки нисбат ба соли 2024 17% зиёд мебошад. соли 2025 музди меҳнат дар соҳаи маориф 30% ва дар дигар соҳаҳо ба андозаи 20% баланд бардошта шуд ва бо ин мақсад беш аз 133 миллион сомонӣ равона гардид.
агар дар соли 2017 музди миёнаи меҳнат 1986 сомониро ташкил медод, пас ин рақам дар соли 2025 ба 3571 сомонӣ баробар гардид, ки 1.8 маротиба афзоиш ёфтааст. вобаста ба ин муовини соҳавӣ ва раисони нояворо зарур аст, ки якҷо бо раёсати андози шаҳр бо мақсади иҷрои нақшаи андозҳо, кам кардани бақияпулиҳои андоз, таъмин намудани қисми даромади буҷет ва дарёфти сарчашмаҳои нави андозбандӣ мунтазам чораҷӯӣ намоянд. ҳоло дар пойтахт амалисозии 20 лоиҳаи сармоягузорӣ ба маблағи 3.1 миллиард сомонӣ идома дорад, ки дар доираи онҳо то имрӯз корҳо дар ҳаҷми беш аз 2.6 миллиард сомонӣ ё 82% анҷом дода шуд. бо мақсади ҷалби сармояи хориҷӣ соли ҷорӣ дар шаҳри Душанбе форуми байналмилалии сармоягузорӣ Душанбе Инвест 2025 бо иштироки 1000 нафар сармоягузорони ватанию хориҷӣ аз 50 кишвари дунё баргузор гардид, ки дар натиҷа 17 санади нави ҳамкорӣ ба маблағи беш аз 5.4 миллиард сомонӣ ба имзо расонида шуд. аз ин рӯ ба муовини соҳавӣ ва сохторҳои дахлдор супориш дода мешавад, ки бо мақсади ҷалби бештари сармояи хориҷӣ ба иқтисодиёти пойтахт, махсусан грантҳо, ҳамкориро бо ташкилотҳои молиявии байналмилалӣ тақвият бахшанд. ҳозирини гиромӣ, бо маҳсулоти зарурати аввалия ва маводи ғизоии хушсифат таъмин намудани сокинон ҳадафи асосии мақомот мебошад. барои таъмини сокинони пойтахт дар давраи тирамоҳу зимистон то имрӯз зиёда аз 3000 тонна орд, 6000 тонна гандум, 3500 тонна картошка, 5000 тонна пиёз, 3000 тонна шакар, 570 тонна равғани растанӣ ва 173 тонна биринҷ харидорӣ ва захира гардида, кор дар ин самт идома дорад. бо мақсади дастрасии аҳолӣ ба маводи хушсифати ғизоӣ соли 2025 дар арафаи ҷашнҳои милливу давлатӣ ярмаркаҳо ташкил карда, ба сокинони пойтахт беш аз 4.5 ҳазор тонна маҳсулот аз ҷумла 350 тонна гӯшт бо нархи арзон пешниҳод карда шуд. муҳтарам вакилон, беҳтар намудани хизматрасониҳои коммуналию манзилӣ ва дар сатҳи зарурӣ нигоҳ доштани ҳолати санитарии шаҳр яке аз вазифаҳои аввалиндараҷаи шаҳрдорӣ ба ҳисоб меравад. соли ҳисоботӣ ба маблағи 133 миллион сомонӣ 115 миллион метри мукааб оби нӯшокӣ истеҳсол гардида, ба аҳолӣ ва корхонаҳо интиқол дода шуд. маблағи ҷамъоварии ҳаққи истифодаи об ба 133 миллион сомонӣ ё ба 120% нақшаи тасдиқ гардида баробар гардид. қобили зикр аст, ки соли ҷорӣ дар як қатор биноҳои баландошонаи истиқоматӣ ва маҳалҳои шаҳр 300 ҳисобкунаки ҳушманди об ба таври озмоишӣ насб карда шуд. инчунин дар ҳамкорӣ бо Бонки Осиёии рушд лоиҳаи обтаъминкунӣ ва санитария ба маблағи 814 миллион сомонӣ идома дошта, аз худкунии маблағҳо то имрӯз беш аз 648 миллион сомонӣ ё 80%-ро ташкил медиҳад. бо дар назардошти рушди сохтмон дар пойтахт мушкилиҳо дар самти обу корес ҳамоно яке аз масъалаҳои ҳалталаб боқӣ мемонад. аз ин лиҳоз ба муовини якум ва сохторҳои дахлдор супориш дода мешавад, ки ҷиҳати беҳтар намудани инфрасохтори обу корес ҳамкориро бо шарикони рушд барои дарёфти сармояи грантӣ ҷонок намоянд. вакилони муҳтарам, масъалаҳои беҳтар намудани шароити муассисаҳои таълимӣ, баландбардоштани сифати таълим, сатҳи дониши хонандагон ва савияи касбии омӯзгорон таҳти таваҷҷӯҳи доимии мақомоти шаҳр қарор дорад. соли 2025 дар шаҳр 6 муассисаи таълимӣ бо 9432 ҷои нишаст дар ду баст ва 16 муассисаи томактабӣ барои беш аз 3640 тарбиятгиранда сохта ба истифода дода шуд. дар 9 соли охир дар шаҳри Душанбе 59 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бо 106 ҳазор ҷои нишаст дар ду баст ва 40 муассисаи томактабӣ барои беш аз 8 ҳазор тарбиятгиранда бунёд карда шуд. ҳоло дар шаҳр сохтмони боз 39 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бо 70 ҳазор ҷои нишаст дар ду баст
ва 97 муассисаи томактабӣ барои 24 000 тарбиятгиранда бо маром идома дорад. соли 2026 дар нақша дорем ки бунёди боз 5 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумиро бо 11760 ҷои нишаст дар ду баст ва 12 муассисаи томактабиро барои 1630 тарбиятгиранда ба анҷом расонем ва ба истифода диҳем. соли сипаришуда 92% хатмкунандагони пойтахт ба муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар ва давлатҳои хориҷӣ дохил гардиданд ки ин нишонияндаи хуб мебошад. хонандагон дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ фаъолона ширкат варзида сазовори 2388 медал гардиданд ва 216 нафар истеъдодҳои наврас дар озмунҳои шаҳриву ҷумҳуриявӣ ҷойҳои ифтихориро ишғол намуданд. дар давраи ҳисоботии хонандагони муассисаҳои таълимии пойтахт дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, илм фуруғи маърифат ва Тоҷикистон ватани азизи ман фаъолона ширкат намуданд. хурсанди бахш аст ки 45 нафар ё 52% ғолибони озмуни ҷумҳуриявӣ илм фуруғи маърифатро хонандагони муассисаҳои таълимии пойтахт ташкил доданд. бо вуҷуди пешравиҳо ба роҳбарону масъулони соҳа дастур дода мешавад ки барои баландбардоштани сатҳу сифати таълим, риояи интизом ва тарбияи хонандагон усулҳои фаъоли таълимиро роҳандозӣ намояд. ҳозирини гиромӣ, соли 2025 дар муассисаҳои тиббии шаҳр 126 000 беморон бистарӣ шуданд ки 43 000 нафар ё 34% онҳо сокинони дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар мебошанд. соли ҷорӣ муассисаҳои тиббии шаҳр аз ҳисоби ҳамаи манбаъҳо ба маблағи беш аз 17 миллион сомонӣ бо таҷҳизоту дастгоҳҳои пешрафтаи тиббӣ таъмин карда шуданд. чун анъана дар соли ҷорӣ бо дастгирии шаҳрдорӣ 81 нафар кӯдакони нуқси модарзодӣ дилдошта аз оилаҳои камбизоат бо таври ройгон ҷарроҳӣ карда шуданд. дар ин давра ҷиҳати баландбардоштани сатҳи тахассуси 474 нафар табибон ва 616 нафар кормандони миёнаи тиб аз такмили ихтисос ва бозомӯзӣ касбӣ гузаштанд. инчунин дар доираи татбиқи барномаи тайёр намудани кадрҳои тиббӣ барои давраи то соли 2030 зиёда аз 72 нафар табибон дар хориҷи кишвар аз ҷумла дар Амрико, Беларус, Озарбойҷон, Эрон, Чин ва Федератсияи Россия аз такмили ихтисос гузаштанд. барои фароҳам овардани шароити арзандаи табобат ба беморон соли ҷорӣ 2 иншоот аз ҷумла беморхонаи клиникии шаҳрӣ бемориҳои заҳролудшавӣ ва осебҳои сӯхта бо 230 кат ва маркази шаҳрии ёрии таъҷилии тиббӣ бо дастгоҳу таҷҳизотҳои ҳозиразамон ба истифода дода шуд. бо мақсади боз ҳам беҳтар гардонидани сифати хизматрасониҳои тиббӣ ба сокинони пойтахт ба муовини якуми раиси шаҳр дастур дода мешавад ки ҳарчи зудтар лоиҳаи як таваллудхонаи замонавиро бо дар назардошти рушди аҳолӣ тибқи стандартҳои байналмилалӣ омода ва барои мувофиқа пешниҳод намояд. ҳозирини гиромӣ, дастгирии ятимону бепарасторон, маъюбону барҷомондагон ва оилаҳои ниёзманд дар сиёсати иҷтимоии мақомот мавқеи меҳварӣ дорад. дар ин давра аз ҳисоби ҳама манбаъҳо баҳри ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва беҳтар намудани шароити ятимону маъюбон ва пиронсолону оилаҳои ниёзманд ба маблағи 25 миллион сомонӣ ва дар 9 соли охир беш аз 343 миллион сомонӣ равона гардидааст. дар шаҳри Душанбе шумораи нафақахӯрон 84127 нафар ташкил медиҳад. дар ин давра маблағзорӣ ба нафақагирон 575 миллион сомониро ташкил дод ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 107 миллион сомонӣ ё 23% афзуда аст. бояд гуфт ки дар шаҳри Душанбе қарздорӣ аз пардохти нафақа вуҷуд надорад. ҳозирини гиромӣ, ҳоло дар пойтахт 620 000 занону бонувон ва 449 000 ҷавонон зиндагӣ мекунанд ки нерӯи бузурги амалисозии сиёсати давлату ҳукумат мебошанд.
дар шаҳри Душанбе беш аз 15 000 нафар бонувони соҳибкор фаъолият доранд, ки дар пешрафту ободонии пойтахт саҳмгузоранд. бо амалӣ намудани чорабиниҳои мақсаднок соли ҷорӣ 5673 нафар бонувон бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардида, зиёда аз 2219 нафари дигар ба курсҳои касбомӯзӣ фаро гирифта шуданд. мехоҳам таваҷҷӯҳи модарону бонувони пойтахти азизамонро ба масъалаи риояи расму оинҳои миллӣ аз ҷумла тарзи либоспӯшии тоҷикона ҷалб намоям. зеро пойтахт оинаи давлат ва муаррифгари симои миллат ба ҳисоб меравад. агар забони миллат яке аз ҷузъҳои асосии ҳувият ва ҳастии ҳар миллат бошад, пас либоси миллӣ ҷузъи дигари муҳими он мебошад. бинобар ин ба он эътибори бисёр ҷиддӣ бояд дод. аз ин рӯ вакилони муҳтарам, моро зарур аст ки корҳои фаҳмондадиҳиро миёни аҳли ҷомеа барои риояи одоби либоспӯшӣ ба таври ҷиддӣ тақвият бахшем. ҳозирини гиромӣ, бо мақсади татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон, рушди тарбияи ҷисмонӣ ва оммавигардонии варзиш дар ин давра 4000 чорабинии варзишӣ бо фарогирии 1,3 миллион нафар гузаронида шуд. дастпарварони мактабҳои варзишии пойтахт дар мусобиқаҳои байналмилалӣ сазовори 350 медал, аз ҷумла 124 медали тилло, 96 нуқра ва 130 биринҷӣ гардиданд. 93 нафар дастпарварони мактабҳои варзишии пойтахт дар мусобиқаҳои бонуфузи байналмилалӣ ҷойи аввалро ишғол карданд ва ба ифтихори онҳо парчами давлатии тоҷикон парафшон карда шуд. дар пойтахт ҳамчунин як қатор чорабиниҳои байналмилалии варзишӣ аз ҷумла нахустин ҷоми ҷаҳони City Mountain Bike 2025, нахустин чемпионати Осиёи Ғарбӣ оид ба шоҳмот байни ҷавонон ва мусобиқаи ҷоми Осиё оид ба ҷудо миёни наврасону ҷавонон бо иштироки беш аз 3400 варзишгарону намояндагони расмӣ аз 169 давлати гуногун сайёра доир гардид. боиси ифтихори миллати тоҷик аст ки 23 майи соли 2025 рӯзи ҷаҳони футбол дар қароргоҳи маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид бо иштироки президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ бо шукӯҳу шаҳомат таҷлил гардид. муҳтарам вакилон, сайёҳӣ яке аз соҳаҳои муҳими муаррификунандаи давлату миллат, таъриху фарҳанг, табиат ва анъанаҳои мардумӣ ба ҳисоб меравад. бо ташаббуси мақомоти шаҳрдорӣ соли ҷорӣ бахшида ба рӯзи ҷаҳони сайёҳӣ дар пойтахт дуюмин намоишгоҳи Душанбе International Tourism Exhibition 2025 баргузор гардид, ки дар он зиёда аз 200 ширкати хизматрасонии сайёҳӣ аз хориҷи дуру наздик иштирок намуданд. дар ин давра беш аз 1,4 миллион нафар сайёҳ ба ҷумҳурӣ ворид гардида, 846 000 нафар ё 60% онҳо ба шаҳри Душанбе ташриф оварда, аз хизматрасониҳои пойтахт баҳра бурданд. ҳозирини муҳтарам, дар давраи ҳисоботӣ бо мақсади баландбардоштани маърифати экологии сокинон, иштирок ва ҷалби онҳо ба тозагиву ободонии пойтахти азизамон дар назди раиси шаҳри Душанбе клуби волонтёрии экологӣ таъсис дода шуд, ки ҳоло аз ҳисоби тамоми сохторҳои шаҳрӣ 2110 нафар аъзои он мебошанд. барои боз ҳам тозаву озода нигоҳ доштани шаҳр зарур аст, ки тамоми имкониятҳоро сафарбар намуда, маърифати баланди шаҳрдориро ба меҳмонону сайёҳон муаррифӣ намоем. ҷиҳати сабзу хуррамгардонии шаҳр соли сипаришаванда беш аз 630 000 бех дарахту бутаҳо ва 22 миллион бех гулҳои мавсимиву бисёрсола шинонида шуданд. дар зарфи 8 соли охир 2 миллиону 200 000 бех дарахт, аз ҷумла 51 000 бех дарахт аз хориҷи кишвар ворид ва шунонида шуд.
нақша дорем ки дар мавсими ниҳолишинонӣ зимистони соли 2025 ва баҳори соли 2026 тавассути ҳашари умуми шаҳрӣ боз беш аз 600 000 бех дарахтони ороишиву сояафкан шинонем. вобаста ба ин супориш дода мешавад ки муовини соҳавӣ якҷо бо раисони ноҳияҳо масъулини боғҳои фарҳангу фароғат маъракаи ниҳолшинониро бо ҷалби сокинони пойтахт вухсат бахшанд. ҳозирини муҳтарам, дар асоси нақшаи чорабиниҳо ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар назар аст ки 4337 чорабинӣ амалӣ гардида беш аз 14 000 ҷойи кории нав муҳайё карда шавад. то имрӯз 3390 чорабинӣ аз ҷумла бунёди 48 муассисаи таҳсилоти умумӣ ва то мактабӣ, 24 муассисаи тандурустӣ, 60 коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, 50 километр роҳ, 48 бинои маъмурӣ, 292 иншооти баландошона бо 188 маркази хизматрасонӣ, 9 иншооти варзиш ва 5 меҳмонхона бо таъсиси беш аз 10 000 ҷойи кори нав амалӣ гардидааст, ки ба 78% нақша баробар мебошад. аз ин рӯ супориш дода мешавад ки корҳои ободонии шаҳрро то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расонида ба тозагиву озодагии шаҳр диққати аввалин дараҷа дода шавад. ҳозирини гиромӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳр ҷиҳати таъмин намудани тартиботи ҷамъиятӣ, амнияту оромии сокинони пойтахт ва ташкилу баргузории чорабиниҳои ҷумҳуриявии шаҳрӣ саҳмгузоранд. бо мақсади дастгирӣ ва таҳким бахшидан ба фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳр ва фароҳам овардани шароити мусоиди корӣ барои кормандон дар ин давра дар шаҳри Душанбе биноҳои раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе, шуъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияҳои Исмоили Сомонӣ ва Сино ва дастаи таъиноти махсуси милитсия Шоҳин ба истифода дода шуданд. инчунин корҳои сохтмонӣ дар бинои нави раёсати кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар шаҳри Душанбе бо маром идома дорад. аз ин лиҳоз дастур дода мешавад ки ҷиҳати боз ҳам беҳтар таъмин намудани тартиботи ҷамъиятӣ, пешгирӣ кардани ҳуқуқвайронкуниҳо ва ҷинояткорӣ, махсусан дар байни ноболиғону ҷавонон, тадбирҳои иловагӣ ва қатъӣ андешида шавад. муҳтарам вакилон, ҳозирини гиромӣ, дар охир бо итминон изҳор медорам ки мо ҳама якҷо бо сокинони шарафманди пойтахт ҷиҳати амалӣ намудани сиёсати созандаи пешвои муаззами миллат ба хотири сазовор пешвоз гирифтани ҷашни муқаддаси миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатиамон софдилона ва бо азму иродаи қавӣ заҳмат мекашем. бовар дорам ки мо аз уҳдаи иҷрои ҳамаи корҳои ба нақша гирифтаамон мебароем ва барои ояндаи дурахшони ватани азизамон аз ҳарвақта бештар хизмат мекунем. дар иҷрои ин рисолати бузург ба ҳар яки шумо барори кор орзумандам. саломат бошед. пас аз анҷоми суханронӣ, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба муовини якум ва муовинони раиси шаҳри Душанбе якҷо бо сохторҳои дахлдор супориш доданд ки ҷиҳати анҷом додани корҳои ободониву созандагӣ, таъмиру азнавсозии роҳҳо ва татбиқи саривақтии лоиҳаҳои амалишаванда чораҳои дахлдор андешанд. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба сохторҳои дахлдор супориш доданд ки баҳри таъмин намудани истифодаи сарфакоронаи қувваи барқ ва пешгирӣ кардани ҳолатҳои истифодаи ғайриқонунии он корҳои фаҳмондадиҳиро миёни сокинон вусъат бахшанд. ҳамчунин барои риояи расму оинҳои миллӣ, аз ҷумла тарзи либоспӯшии тоҷикона ки асоси ҳувият ва ҳастии миллат ба ҳисоб меравад, дар ҳама қишри ҷомеа корҳои фаҳмондадиҳиро ба таври ҷиддӣ тақвият бахшанд. ҷиҳати ободу зебо гардидани пойтахт ва тақвият бахшидани маъракаи ниҳолшинонӣ бо ҷалби сокинони пойтахт ба масъулин дастуру супоришҳо дода шуд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба раисони ноҳияҳои шаҳр супориш доданд ки бо мақсади иҷрои пурраву саривақтии нақшаи андозҳо, кам кардани бақияпулиҳои андозӣ, таъмин намудани қисми даромади буҷет ва истифодаи мақсадноки маблағҳои буҷетӣ дар соли 2026 мунтазам чораҷӯӣ намоянд.
ҳамчунин таваҷҷӯҳи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳр ро барои таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, пешгирӣ намудани ҳуқуқвайронкуниҳо ва ҷинояткорӣ махсусан дар байни ноболиғону ҷавонон ҷалб намуданд. сипас вакилон лоиҳаи буҷети шаҳри Душанбе барои соли 2026 ва тасдиқи иҷрои буҷети шаҳри Душанбе дар соли 2024-ро мавриди баррасӣ қарор дода, қарорҳои дахлдор қабул гардид. дар идомаи маҷлис вакилон ваколати вакилон аз ҳавзаҳои интихоботии рақамҳои 2 ва 21-ро пеш аз муҳлат қатъ карданд. бинобар ин дар ҳавзаҳои интихоботии рақамҳои 2 ва 21 санаи 1 марти соли 2026 интихобот муайян гардида, комиссияи шаҳрии интихобот таъсис дода шуд. вакилон дар идома масъалаи номгузорӣ намудани муассисаи давлатии мактаби бачагонаи мусиқии рақами 3 ба номи Абдуфатто Одинаевро баррасӣ намуда, қарори дахлдор қабул намуданд. вакилони маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе ҳамчунин як қатор қарорҳои қабулнамудаи раиси шаҳри Душанберо дар самти сиёсати кадрӣ ва дигар соҳаҳои муҳими шаҳрдорӣ баррасӣ ва тасдиқ намуданд. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҳама вакилон, кормандони мақомоти маҳал ва кулли сокинони шарафманди пойтахт даъват ба амал оварданд ки ҷиҳати амалӣ намудани сиёсати созандаи пешвои муаззами миллат ба хотири сазовор пешвоз гирифтани ҷашни муқаддаси миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои ободониву созандагиро тақвият бахшанд. дар охир раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ кулли сокинони пойтахтро бо фарорасии соли нави милодӣ табрик намуда, ба онҳо баҳри пешрафту шукуфоии тоҷикистони азизамон бурдбориҳо орзу намуданд. бо ҳамин иҷлосияи чоруми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати ҳафтум кори худро анҷом дод. бинандагони азиз, ин буд ҳамаи он хабару гузоришҳое ки тӯли чанд лаҳза тақдими шумо намудем. хонободу сарбаланд бошед.